салом бинандагони хабар-тиҷӣ, умедворам ҳама тансеҳату саломат ҳастед. дар ин Тоҷикистон вазъи эпидемиологӣ назар ба мо беҳтар аст. шумо медонед, ки ин ҷо ҳам вазъ мӯътадил мешавад. ба ҳамин хотир умедворем дари ин бозорҳо барои мо кушода мешаванд, гуфт раиси шӯрои мудири фурудгоҳи байналмилалии Внуково ва Домодедово. яке аз онҳо кор мекунад Виталий Ванцеев дар Внуково аэропорт. дар суҳбат бо журналистон 3 март гуфт: умедворем парвозҳо ба самти кишварҳои ширкати мо дар СНГ, пеш аз ҳама Узбекистону Тоҷикистон дубора боз мешаванд. дар он кишварҳо вазъи эпидемиологӣ назар ба мо беҳтар аст. шумо медонед, ки ин ҷо ҳам вазъ мӯътадил мешавад ва ба ҳамин хотир умедворем дари ин бозорҳо барои мо кушода мешаванд. ин бозорҳои бисёр калон ҳастанд. ба қавли ӯ, аз саргирии парвозҳои маъмулӣ дар самтҳои байналмилалӣ ё хориҷӣ дур эҳтимолона дар моҳҳои августу сентябри имсол имконпазир хоҳанд шуд. ӯ гуфт: бо ифтитоҳи парвозҳои байналмилалӣ интизор дорем, ки ҳаракати мусофирон ҳам барқарор мешавад. фикр мекунам, ки ҳамаи парвозҳои байналмилалӣ то августу сентябр боз мешаванд. интизорӣ аз барқарории парвозҳо ба самти Русия барои садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар Русия дунболи кору даромад мегарданд, яке аз масъалаҳои сахттарини имрӯз даврони пандемияи коронавирус шуд. ба ҳамин хотир аз ҳама хоҳиш мекунам, ки бо саброна бошанд ва камтари дигар монд 2-3 моҳи дигар албатта кушода мешавад ва мо интизори шумо ҳастем, ки ҳар рӯз, ҳар ҳафта 2 бор 3 бор парвоз хоҳад шуд. ин международни аэропортҳо боз мешаванд ва ҳамаги мо шумо метавонем ба ҳазур кар вақти пештара чӣ хел ки мепаридан, ҳамин хел боз парвоз мешавад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. ҳатман лайк гузоред ва комментария ҳатман нависед. ягон савол дошед, мо ҷавоб хоҳем дод. хайр, то боздид.